27 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар саммити 15-уми сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ ба Туркманистон сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Ашғобод меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти Туркманистон муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов самимона пазироӣ карданд. Сипас дар шаҳри Ашғобод пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ бо президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов мулоқот карданд. Дар вохӯрии ҳолат ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории Тоҷикистону Туркманистон ҳамчунин дигар масъалаҳои мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ ва минтақа мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо зимни вохӯрии самимӣ масъалаи рушду густариши робитаҳо дар соҳаҳои ояндадори тиҷоратию иқтисодӣ, саноат, кишоварзӣ, нақлиёту интиқоли бор ва мусофиркашонӣ, истифодаи бандарҳои обии Туркманистон барои боркашонии Тоҷикистонро муҳокима намуданд. дар мулоқот ҳамчунин масъалаҳои рушди муносибатҳо дар соҳаҳои ояндадори илму маориф, фарҳанг ва тандурустӣ баррасӣ гардид. ҷонибҳо зимни баррасии масоили робитаҳои минтақавӣ оид ба авзои кунунии ҷаҳон, ҳамкорӣ дар доираи созмони ҳамкории иқтисодӣ, созмони милали муттаҳид ва дастгирии ташаббусҳои глобалии якдигар дар арсаи байналмилалӣ табодули андеша карданд. ҳамзамон дар шаҳри Ашғобод президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ бо президенти ҷумҳурии исломии Покистон Ориф Алви мулоқот карданд. дар вохӯрии ҳолат ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории Тоҷикистону Покистон ҳамчунин дигар масъалаҳои мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ ва минтақавӣ баррасӣ гардид. ҷонибҳо оид ба рушду густариши муносибатҳои тиҷоратию иқтисодӣ, афзоиши бештари додугирифт ва интиқоли молу маҳсулот изҳори ҳавасмандӣ карда барои расидан ба ин ҳадаф тақвияти фаъолияти комиссияи муштарак оид ба ҳамкории тиҷоратию иқтисодиро зарур шумурданд. дар мулоқот масъалаҳои ҳамкории дуҷониба дар соҳаҳои мухталифи саноат, энергетика, иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ ва нақлиёт мавриди баррасӣ қарор дода шуд. зимни вохӯрии ҷонибҳо барои таъмини амният дар минтақа оид ба муборизаи муштарак алайҳи таҳдидҳои глобалӣ, терроризм, ифротгароӣ, қучоқи маводи мухаддир ва дигар шаклҳои ҷинояткории муташаккили фаромилӣ табодули андеша карданд. вобаста ба ҳалли қазияи Афғонистон таъкид гардид ки ҳукумати Тоҷикистон аз роҳандозии ҳама гуна тарҳҳо ки барои эҳёи ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ ва таъмини амнияти Афғонистон заруранд истиқбол мекунанд. рӯзи 28 ноябр дар шаҳри Ашғобод сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ бо раиси ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ мулоқот карданд. дар мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории Тоҷикистону Эрон, мавзӯъҳои робитаҳои дуҷониба, минтақавӣ ва байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат бо итминон изҳор доштанд ки татбиқи мувофиқаҳои зимни музокирот ҳосилшуда ба рушду тавсеяи равобити дуҷонибаи кишварҳоямон такони ҷиддӣ хоҳанд бахшид. ҷонибҳо зимни баррасии масоили таҳкиму тавсеяи ҳамкории иқтисодиву тиҷоратӣ, таъсиси корхонаҳои муштарак дар арсаҳои саноату кишоварзӣ, энергетика ва маъдан, дорусозӣ, масъолаи сохтмониро ба манфиати ду кишвар арзёбӣ карданд. дар мулоқот ҳамчунин ҳолат ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистону Эрон дар чаҳорчӯбаи ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, аз ҷумла созмони ҳамкории Шанхай ва созмони ҳамкории иқтисодӣ муҳокима гардид. ҳамзамон дар шаҳри Ашғобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ бо президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот карданд. дар рафти мулоқот ҳолати кунунии муносибатҳои дӯстию ҳамкории ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат муҳтарам Шавкат Мирзиёевро ба муносибати пирӯзӣ дар интихоботи президенти ҷумҳурии Узбекистон бори дигар самимона табрик гуфтанд. зимни суҳбат ҳамзамон масъалаҳои вобаста ба муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистону Узбекистон муҳокима гардида, дурнамои таҳким ва таъмиқи минбаъдаи онҳо дар рӯҳияи анъанаҳои бисёрасраи созандаи робитаҳои неки ҳамҷавории мардумони ду кишвар баррасӣ шуданд. сарони давлатҳо зимни суҳбати самимӣ ва созанда ҳамчунин оид ба масъалаҳои алоҳидаи мубрами розномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули афкор анҷом доданд. вобаста ба вазъи Афғонистони ҳамсоя президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Тоҷикистон омода аст бо фароҳам овардани имконоти логистикии худ барои расонидани кӯмакҳои башардӯстона ба мардуми азияткашидаи Афғонистон мусоидат намояд.
28 ноябр дар шаҳри Ашхоботи Туркманистон 15-мин саммити сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ баргузор гардид. Таъкид гардид ки кишварҳои аъзои созмон аз захираҳои зиёди меҳнатӣ ва табиӣ, инчунин имконоти бузурги энергетикӣ ва нақлиётиву коммуникатсионӣ бархурдоранд.